Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. Доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Чемпиони муваққатии вазни 61 килограмми UFC Пётр Ян боварӣ дорад, ки чемпион Алҷемин Стерлинг умедвор буд, ки муҳорибаи онҳо баргузор намегардад. ӯ медонист, ки агар ман ба Амрико сафар кунам, пас ӯро мағлубият интизор аст. ӯ аз оиди ман фикр кардан аллакай хаста шудааст, аммо бошам тамоман оиди ӯ фикр намекунам. Ман муҳориба гузарондам, а ӯ боша аз муҳориба даст кашид. Ман бо топови ҷангвар Кори Сентхаген муҳориба гузаронда ғалаба ба даст овардам ва ин муҳориба низ барои ман боз як ҳадафи дигар аст ва ман ӯро дар ин муҳориба шикаст медиҳам ва одамон ин масхарабозро фаромӯш мекунанд. Ман як-ду маротиба якум муҳорибаамонро тамошо кардам ва ба боварӣ гуфта метавонам, ки ҳамчун ҷангвар ман 1000% хубтар шудагим, гуфтааст Ян. Хотиррасон мекунем, ки реванш байни Алҷемин Стерлинг ва Пётр Ян аллакай шаби 9 апрел дар турнир UFC 273 баргузор мегардад ва пеш аз муҳорибаи онҳо муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс хоҳад шуд ва чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесanya дар ин муҳориба чунин прогноз дод: ман Бёрнсро мешиносам. Барои ӯ ин бозӣ нест, ӯ воқеист. Ӯ воқеист агар ки гап оиди зиндагӣ рава. Ман шодам, ки Гилберт Бёрнс ба вазни нимёна баромад, чунки дар ин вазн ӯ хеле хуб менамояд. Бёрнс ҷангвари хуб аст, аммо ӯ бисёр зарба сар медиҳад. Лекин аз тарафи дигар ҳама зарба сар медиҳад. Зарбаҳои ӯ хеле вазнинанд ва медонед, ман Бёрнсро мухлисӣ мекунам. Ман фикр мекунам, ки ӯ ин корро карда метавонад, гуфтааст чемпион. бале дӯстон, Гилберт Бёрнс дар ҳақиқат ин корро карда метавонад ва ӯро санҷиши ҳақиқӣ барои Ҳамзат мешуморанд, чунки Гилберт Бёрнс дар рейтинг дар ҷои дуюм қарор дорад ва агар ки Ҳамзат Чимаев ӯро шикаст диҳад, пас ӯ ба камарбанд хеле наздик мешавад. Аммо Колби Ковингтон бо ин чиз розӣ нест ва ӯ тамоман дигар фикр дорад. мо оиди шахсе гап зада истодаем, ки аввалин муҳорибаи довталабӣ худро мегузаронад. А Гилберт Бёрнс бошад дар вазни нимёна довталаби ҳақиқӣ нест. ӯро ҷангвари вазни сабук ба нокаут рӯй карда буд. Бале, ӯро ҷангвари вазни сабук Дэн Хукер ба нокаут рӯй карда буд ва ӯ набояд, ки довталаб бошад. Барои ҳамин ман парвои ин муҳориба надорам. ҳар дуи онҳо дар сатҳи ман нестанд. ман чемпиони халқии панд фур пандам. маро ягон кас манъ карда наметавонад. ман дар қуллаи баландии карьераи худ қарор дорам ва рӯз аз рӯз боз ҳам беҳтар шуда истодам, гуфтааст Ковингтон. ва дӯстон фикр мекунем, ки ғолиби муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс рақиби навбатии Колби Ковингтон шуда метавонад ва агар ки Гилберт хайпи Ҳамзатро манъ карда натавонад, пас Ҳамзат хеле зуд бо Ковингтон ва Усман муҳориба гузаронда метавонад. ҳамчунин худи Ҳамзат гуфта буд, ки баъди Гилберт бо Колби Ковингтон ҷангидан мехоҳад. ва дӯстон бояд гуфт, ки агар чунин муҳориба баргузор гардад, пас яке аз беҳтарин муҳорибаҳо хоҳад шуд. ҳам Ҳамзат ва ҳам Колби гап заданро дӯст медоранд. ҳар дуяшон ҷангварони сахтанд ва гӯштинги хеле хуб доранд. ва боз Ковингтон чанд маротиба оиди модари Ҳамзат гап зада буд. барои ҳамин муҳорибаи онҳо аллакай таърихи хуб дорад. ва ҳозир Ҳамзат сахт ба пеш рафта истодааст. аммо савол пайдо мешавад, ки ҳамаи ин кор аз чӣ оғоз шуд, ки ба Ҳамзат илҳом бахшид, ки ба ин намуди варзиш биёяд. ва шаби гузашта худи Ҳамзат гуфт, ки кадом муҳориба ба ӯ илҳом бахшид. ман дидам, ки чӣ гуна Макгрегор Жозе Алдоро ба нокаут рӯй кард ва баъд фикр кардам, агар ин шахс чунин корро карда тавонад, пас барои чӣ ман наметавонам? рӯҳан ман аз ӯ дида сахттарам ва ман аз ӯ дида калонтарам. агар мо бо ӯ дар кӯча вохӯрем, пас ман ӯро мешиканам. ӯ ин пулҳоро кор карда тавонист, пас барои чӣ ман наметавонам, гуфтааст Ҳамзат. ва дӯстон, дар ҳақиқат Ҳамзат ин корро карда тавонист. ӯ дар UFC аз як сол зиёдтар шуд, ки баромад мекунад. аммо ҳозир ҳама оиди ӯ гап зада истоданд ва агар дар муҳорибаи дар пешистода ғолиб шавад, пас ман фикр мекунам, ки ӯро ояндаи дурахшон интизор аст. ба фикри шумо чӣ дӯстон?
ҳамзат бо чунин рақибон ба монанди Ковингтон ва Усман шанси ғолиб шуданро дорад ё не? метавонед фикротонро нависен дар канал обуна шавен то боздид хонободи сарбаланд бошен.